бахшида ба 28 солагии рӯзи ваҳдати миллӣ дар суди олӣ конференсияи илмию амалӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ роҳбарият, судяҳо ва кормандони дастгоҳи суди олӣ иштирок намуда дар мавзӯъҳои нақши пешвои миллат дар расидан ба ваҳдати миллӣ, мушкилиҳо ва бурдбориҳои миллати тоҷик дар ин марҳилаи таърихӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ пас аз ба имзо расидани созишномаи истиқрори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пояи сулҳ бо рӯҳияи ифтихор ва қаноатмандӣ аз дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ баромадҳо намуданд. Қайд гардид, ки маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тарафҳои даргир ба мусолиҳаи миллӣ омаданд. пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба сулҳ ва эҳёи ваҳдати миллӣ шоистаи таҳсину қадрдонист. маҳз сиёсати оқилона, дурандешӣ, қатъият, садоқат ва сулҳхоҳии он кас боис шуд, ки моҷароҷӯӣ ва нофаҳмиҳо дар кишварамон аз байн рафта, айни ҳол амният ва сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ таъмин гардидааст. ваҳдати миллӣ ва сулҳу субот чун гавҳари ноёб ва неъмати бебаҳо барои ҳар як миллату давлат, бахусус барои мардуми тоҷик, ки сарнавишти пурпечтоб ва санҷишҳои сахти таърихиро аз сар гузаронидааст, аҳамияти ҳаётан муҳим дорад. тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд, сулҳи ба дастовардаи тоҷикон таҷассумгари ҳушёриву заковати сиёсӣ, сабру таҳаммул ва фарҳанги баланди миллӣ ва давлатдории бостонии халқамон мебошад. имрӯз мо ҷавонон, меросбарони ин сулҳу ваҳдат ва бунёдкорони фардои Тоҷикистон вазифадорем бо иродаи матин ва меҳнати содиқона ин неъмати бебаҳоро ҳифз намоем. таъкид гардид, ки дар навбати худ судяҳо ва кормандони дастгоҳҳои судҳои ҷумҳурӣ аз ин дастовардҳои ваҳдати миллӣ фараҳманд шуда дар пешравиҳо ободкориҳои ватани азиз дар канор наистода, баҳри иҷрои вазифаҳои пурмасъул ва бошарафи ба амалбарории адолати иҷтимоӣ, таъмини волояти қонун ва ӯҳдадориҳои давлат дар самти ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон тамоми малакаву дониши касбии худро истифода намуда, бо дасту дилу нияти пок, софдилона ва аз рӯи виҷдон фаъолияти худро амалӣ намуда, ҷашнвораи 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллиро бо натиҷаҳои мусбит таҷлил менамоянд. ҳамзамон судҳои ҷумҳурӣ дар баробари дигар мақомотҳои қудратии мамлакат дар таъмини сулҳу собот, ободкорию созандагии ватани маҳбубамон фаъолият намуда, дар баланд бардоштани тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон низ нақши муассир доранд.